Алҳамдулиллоҳ, аҳли гурӯҳ ҳама бо роҳбарии Аҳмад ҳазрат ҷамъ шудаган, 106 нафар. Иншоаллоҳ, ҳозир автобусода мешинем, боғи хурмо мерем. Зиёфат дора ширкати Рамазонтур барои ҳоҷиё. Иншоаллоҳ, дар оҷа викторина меша, суҳбат мегузаронанд, аҳли илм дар оҷа мавъизаҳо мекунанд, дарс мегузаронанд аз оиди умра ҳамаш. Хоб, навори моро то охира пайгирӣ кунед. Иншоаллоҳ, бисёр чизои хуба мефаҳмед аз хизматрасониҳои ширкати Рамазонтур. Чӣ гуфтани, акай Аҳмад? Алҳамдулилла, имрӯз иқдом гуфтем, ки бо хоси Парвардигор ҳамин ҳоҷиён як развлекательный программа ташкил кунем. Ин як бар ин чӣ хел хурмо пайдо мешавад, чӣ хел мер буранд, чӣ хел мечинанд, ҳамаша тамошо кунанд. Ва баъдан, алҳамдулилла, як зиёфат тайёрӣ дадагим, иншо Раҳмон, оши арабӣ, масалан, ҳоҷиёншо пешниҳод мекунем ва баъдан Оши арабӣ, оши тоҷикӣ? Арабӣ, тоҷикӣ ҳамеша, иншоалло. Баъдан, иншоалло, чӣ мекунем? Мавъизаҳое ки умраи ҳоҷиён чӣ хел гурзонанд, чӣ хитогӣ буд, чӣ ваӣ буд, дар ин масъала, иншоалло, суҳбат мекунем, Худо насиб бошад. Ва баъдан, иншоалло, бо агар насиб нияти Тоиф дорем. Иншааллоҳ, иншааллоҳ, Алло баракат диҳад. Алҳамдулиллоҳ, гурӯҳи Рамазонтур дар боғи хурмо қарор дорем. Аҳли гурӯҳ қатӣ ина ҳоҷиё. Гузарен, ҳоҷиё, гузарен, шинем. Алҳамдулиллоҳ, неҷа ҷо тайёр караган, ҷо омода караган. Баъд аз намози хуфтан, иншааллоҳ, ки аҳли гурӯҳ якҷоя дута автобус қатӣ омадем. Хоб, 100 нафара, 100 нафар зиёд, 106 нафара. Хоб, омадем, алҳамдулиллоҳ, ина дар боғи хурмо қарор дорем ҳозир. Хоб. الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا. Шерали, я микрофона дай. أما بعد, дорогие братья, уважаемые сестры, муҳтарам ҳоҷиён, ҳоҷияҳо, бо ҳамроҳии ҳар яке шумо дар ин боғи истироҳатӣ, боғи хурмо ҳузур дорем. Дуо мекунем, ки Парвардигори бахшандаи меҳрабон умрае ки мо кардем, умраи мақбул гардонду ва Аллоҳи пок аз мо шумо қабул гардонду ва Парвардигор аз ҳамаи мо чӣ розӣ бошаду ва моро Аллоҳи пок мағфирати худро насиб розӣ гардонад. Дорогие братья, уважаемые сестры, алхамдулиллах, по милости Аллаха Субхану Ва Тааля, мы с вами находимся в Финиковой роще, где мы с вами, иншаллах Рахман, проведем, алхамдулиллах, покушали, покушали, поужинали. И также, иншаллах Рахман, проведем небольшое, иншаллах Рахман, лекцию, иншаллах, наши дорогие братья хафизы Корана, иншаллах Рахман, нам прочитают Коран, иншаллах Рахман. И также какие-то, иншаллах Рахман, викторины проведем, иншаллах Рахман. И затем пообщаемся, иншаллах Рахман. Если с вашей стороны какие-то вопросы будут, то, иншаллах Рахман, с удовольствием будет отвечать. Я бы хотел начать нашу, вааз, скажем, наше откровение с чтения Корана, чтобы наши дорогие братья, иншаллах Рахман, прочитали нам Коран. Аяту بينهما إلا بالحق من المثاني والقرآن العظيم. صدق الله العظيم. به نام پادشاه پادشاهان، سخن آمرز مشتی عذرخواهان، به نام آن که نامش به زوال است، به وصفش نطق صاحب عقل لال است. История, первый раз такое мясо. Верблюжий и баран отдельно. Кадомеш ки оҷушона ва гӯспанда? Ҳамиҷа нигоҳ кунем, ду намуд гӯштай: гӯшташ ки дар даруни оштай, гӯшти уштурай. Гӯшташ ки отдельно ранги опазай кунад, гӯшти гӯспанда. Чо, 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 ҳозир. А, не, верблюжий дар даруни ош як ҷоя, ош як ба як, да, внутри. Мамад. Тақсим кунед, тақсим кунед. Чӣ отдельно? Гӯспанд овҷушон шай, овҷушон, яъне макна гӯспанд алоҳида пухтагай. Гӯспанд дар даруни ош пухтагӣ нест. Ҷушон бори карагай, кадомет гӯспанд намехӯрем, наму гӯшти овҷушонша нахӯрем, ҷудо кунем, тамом. Гӯспанд алоҳида гӯспанд овҷушонай ва иш гӯшти уштурай. Ин дунёро фаридтон рафтам, лекин Парвардигори азимушшамс бо бузургиаш, бо ҳамин хатогиҳои мо, камбудиҳои мо, лекин Аллоҳ субҳону ва таоло чӣ моро даъвати хонаи худаш кард. Мо чӣ хеле ки Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҳадиси ҳоҷа мегӯянд, ки ҳоҷие ки ба чӣ мебиёяд, бар Макка мебиёяд, ин меҳмони Аллоҳ аст. Ва меҳмон чи аст? Ҳар чизе ки талаб мекунад, Парвардигор метиҳад. Ҳар мағфират ки мо талаб мекунем, Аллоҳ метиҳад. Барои ҳамеша бародарони азиз нигоҳ кунем ки миллионҳо орзу доранд, ҳавас доранд, пул ҷамъ мекунанд. Лекин Аллоҳи пок дар дунёи мо ҳастанд одам шахсоне ки яъне ки ҳоли фикри омада надоштанд. Лекин алҳамдулиллоҳ Парвардигор ки даъват кард, алҳамдулиллоҳ мо чи дар инҷо ҳузур ҳастем. Ин як бузургии Аллоҳ аст, ин як неъмати Аллоҳ аст. Бояд ки мо ин муқаддаси мусалмонҳоро, муқаддаси мо ва шуморо чи бо хоси Парвардигор чи ки омадем, бояд ки иззату ҳурмат донем ва баъдан ки бозгаштем нагӯянд ки ман ин фалонӣ ҳаҷ рафт омаду бо мисли пештара. Бояд ки мо бародарони азиз, албатта ки ҳоҷӣ чи аст? Ҳоҷӣ он касе ки омад ба зиёрати Парвардигор. Мо ба ин статуси ҳоҷӣ намегирем, яъне ки ҳоҷӣ фақат дар ҳамин ҷо аст, дар худамон мод шудага, яъне ки чи мерем баъди чи рафтан ҳоҷӣ мегӯянд. Бародарони азиз, ҳоҷӣ ҳаҷкунанда аст. Ҳамин ҳоҷӣ дар ҳамҷои бурафт ҳам дига мисли ҳам одами, лекин бояд чи ҳар камбуде ки мо ҳастай, хатогие ки мо ҳастай, мо бояд чи ислоҳ кунем. Ҷаноби Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам чӣ гуфтанд? Шахсе ки мебиёд ба ҳаҷ, ҳаҷро анҷом медиҳад ва ягон касро чи озор намедиҳад ва ягон кори чи ношоиста намекунад ва ягон касро ҳатто чи дар баробари гапаш гап намезанад ва озод сабукак ҳаҷ карда боз мегардад, мисли чи? Мисли тифли навзод бегуноҳ меравад. Аллоҳро дуо мекунем ки Парвардигор моро мисли ҳамун чи, мисли кӯдаки навзод чи бегуноҳ бозгардонаду ва бародар сола ҳамон солро низ дар таърих ба номи як ном мегиранд. Сол кадом сол буд? Сифр. Камтара хато шудага. Правильно. Ҳар дон як хай. Хулоса як савол дига. Соли вафоти паёмбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам кадом сол буд? Да. Хеле ҳама ҳамун як нафар даст бардошт. Соли вафоти паёмбармон Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам. 632. Хуб, ин бародармон ҷавоб дод, машааллоҳ. Хуб, як савол дига. Ҳамин умрае ки шумо анҷом доден, саволи муҳимае ва иншааллоҳ ин савола на танҳо ман, дигаҳоро мепурсанд аз шумо вақте ки мерем ба ҷову маконтона. Умрае ки мо анҷом додем, ба тартиб аз куҷо сар кардем, чӣ гуна анҷом додем, кӣ мехезад ба тартиб ҳамаша? Кӣ дурустша медонад? Қори бачаҳо шуморо метавонем ҷавоб диҳем. Иштирок кунед. Ҳама иштирок карда метавонанд. Бародарое ки умра анҷом додем, чанд карат шуд умра анҷом додесед? Умраро аз куҷо сар кардем, чанд фарз дора ва чанд воҷибо дора? Хуб гӯш кунед. Якта дигар. Сайри Сафо ва Марва. Ду ракат намоз. Ду ракат намоз ба мақоми Иброҳим хондан. Бале. Хуб. Қориҷон хеле хизмат карданд, иншааллоҳ ки як Қуръон дар ҷои намоз як бай қорида. Хуб, як савол дигар. Мо ҳоҷое ки дар Мадина буданд, мо ин чиза гуфта гузаштем аллакай. Аввалин ҷанге ки байни мусалмонҳо ва байни мушрикои бани Қурайш, ва ин ҷанг бениҳоят таърихи муҳимай барои рушд кардани ислом. Кадом ҷанг буд? Мо солшам гуфта будем, ба солш гап занем беҳтар мешавад. Бе солш. Машааллоҳ, ин бародар бисёр активный. Як савол дига метем, агар ҷавоб додӣ иншааллоҳ хатам дим нафар меши ки соҳиби туҳфа. Хуб, ҷанги Уҳуд кадом сол буд? Солш. Солша. Баъд аз чанд соли ҳиҷрат буд ва солш кадом буд? بك من فتنة المحياء والممات وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дорогие братья, уважаемые сестры, завтра у нас с вами экскурсия город Таиф. Не забываем, пожалуйста, без пятнадцати восемь все возвращаемся, иншаллах, мы зашли в отель, и кто, как, то есть группами или по отдельности будем встречаться. Нас по комнатам расставили. Но каждый этап нас, алхамдулиллах, все рассказывали, все объясняли. Вот наш брат, когда мы собирались, он, я сам видел, как он... Я сам видел, как вот брат нас со всех с левого угла на правый угол бегал, всех нас собирал, чтобы никто вот, из нашей группы не потерялся. Помогают. Имам Ахмад был впереди, он рассказывал, что нужно говорить, а этот брат был сзади, другие братья были сзади, нас всех держали вместе. Совершили 7 обхода вокруг Каабы. Потом также всем джаматам пошли, совершили 2 раката молитвы позади места Ибрахима, попили замзам, потом всеми пошли, саи сделали, Сафа и Марва, потом всеми нас отвели, постриглись и снова по номерам. Алхамдулилля, все отлично, все супер, алхамдулилля. Пусть Аллах примет от нас, от всех, и пусть вознаградит наших путеводителей, иншаллах. Як бародари дигарам ҳаст. Чӣ хел буд хизматрасониҳои ширкати? Бисёр хуб буд валасе. ҳамин Рамазон тур бисёр хуб. Аввал дафъа омадам, ба худо дил намешавад ки хона баравам. Нонам ҳар вақт мета нормал нонам мета, ҳар вақт мака мерем, ҳар вақт нормал тайм мерем. Ҳар чиз бисёр хуб буд ва бисёр хушҳол. Шумо розӣ ҳастед охир? Бисёр. Ин бародармон бародари аз Афғонистон. Нав омадам, иншоаллоҳ бисёр хушҳол ҳастем. Дар зиндагӣ намешавад ки хона баравам. Аввал дафъа омадам дар умра, қасам ба худо бисёр дил ширин аст, бисёр хушҳол ҳастем. Хуб сафар буд. Аллоҳ дигам камёб кунад. Ҳамин гурӯҳ Аллоҳ дигам камёб кунад, зиндагӣ кунад. Оҷи худат ягон дан гап зан. Ассалому алайкум бародарони аҳли ислом, ҳоҷи бобо. Ман гуфтанӣ ҳастам ки шахсан аз номи худам ва аз номи ҳамагӣ ҳамин ҳоҷиҳо ва ҳоҷиапҳо ба ин ширкати Рамазон тур миннатдории худро баён мекунем, бар он сабаб ки вақте ки мо аз шаҳри Москва, аз Федератсияи Россия ба нияти адо кардани ҳаҷи умра омадем, ин бародарҳо ба роҳбарии ман ҳамин акаи мана Ҳабибуллоҳ, мана ҳазрати акаи Аҳмад ҳазрат, мана ин бародармон номи акаи Исмоилҷон бисёр моро наз пешвоз гирифтанд, махсусан дар фурудгоҳи шаҳри Ҷидда ба ҳамаи ҳастиҳош моро оварда. Ҳамин мавсими ҳаҷе ки мо бояд адо мекардем, ҳамун шаби аввал аз соати 10 сар карда то дамидани субҳ қариб мо ҳамин умраро ба ҷо овардем. Бисёр аз хизматрасонии ҳамин ширкат мо розӣ ҳастем. Худованд ҳамагишона барор кусоиши кор сарбаланду обрӯманд бошанд. Омин. Аллоҳу акбар. Омин. Биё амак шумо гап зан. Амак биё як шуморо суҳбат кунем. Гап занед. Ду даҳан, ду даҳан. Чӣ гуна буд хизматрасонии? 100% буд, ягон камбудӣ. Ягон камбудӣ набуд. Ягон камбудӣ надорад. Ҳама 100% розӣ ҳастед? Ай хизматрасониҳои бачаҳо розӣ? Ширкат розӣ. Шумо ҳама сада бародар. Мо роҳат хати омадем, ина зиёрат кардем, ки ҷое нест, шумо моро бурдаед. Алҳамдулиллоҳ, саломат бошед бародар. Зинда бошед шумо. Ҳоҷи шумо ягон даҳан сухан мекунед? Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳамин ширкати шуморо мара ҷиянам Маҳмудҷон аз ҳамин ширкати шумо дубора омада чӣ кард, тавсия дод. Аҳмадҷон, Аҳмадҷон Ҳабибуллоҳ моро чӣ кард, омада, шукри худо ки розӣ ҳастед? Ҳо, мо 100% розӣ. Хизматрасониёмон камбудиё дошт? Ҳама хуба? Розиен охи? Машааллоҳ. Майли, шумо як тамом. Ӯзбекӣ. Ӯзбекча. Хизматрасониҳои мо чӣ худат гап зан. Хизматрасониҳои мо чӣ гуна буд? Алҳамдулиллаҳ, алҳамдулиллаҳ, ассалату вассаламу ала саййидина Муҳаммад Мустафо саллаллоҳу алайҳи васаллам. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Alhamdulillah, Ramazon turga biz 3 kishi oilaviy keldik. Sankt Peterburgdan bilet oldik. Hazrat Ahmad. Руководителimiz. Alhamdulillah, bu Ismoil. Ismoil. Biz kelganimizda birinchi Madinaga tushdik. Madinadan alhamdulillah o'zlari kutib olib, mehmonxonaga joylashtirib, o'zlari oilaviy turibmiz. Hech narsadan kam emas, hammasi VIP. Sizlarga ham приглашать qilamiz. Bu Ramazon tur kompaniyasini tanlash. И омаданда все там это. Амак шумо чӣ гуфтанӣ? Бисёр хуб қабул кардем, меҳмондорӣ кардем. По-узбекски можешь сказать? Ҳамаш шикарна олий дараҷа. Zo'r. Shu kunlarga yetkazganlariga shukur shu. Shukur, biz 3 kishi biz uchamizga ham yaxshi VIP tanlov berganda. Саломат бошед. Саломат бошед. Аллоҳ қабул гардонад. Бо кира гап занем? Бо кира хапем? Бо кира хапем? Дадасум, бо кира хапем? Ки гап мезана? Ҳоҷи, ҳоҷи як дақиқа, ҳоҷи, ҳоҷи. Ҳоҷи як дақиқа. Ай ҳама пири, пири гурӯҳ инҷо биё. Биё, як ду даҳан суҳбат кунед. Ширкати Рамазон тур хати шумо сафар карден, омаден, алҳамдулиллоҳ, ина умраи шумо қариб ба охир расидест, а? Чӣ гуна буд хизматрасониҳои мо? Ҳамаш нормал. Ҳам минуса гӯен, ҳам плюса гӯен. Минуса мегӯен хубиш да мо медонед ча мо ислоҳ мекунем дигар. Ҷойшам хубай, ҳамин хӯракҳошам хубай, ҳамаш нағз. Шумо розиен охи? Автобусҳо, такси ҳамаш нағз. Саломат бошед. Чӣ гуфтанед мардуми тоҷикда? Биёяд. Биёяд ҳама. Машааллоҳ, зинда бошед.